Ассалому алейкум, дӯстони азиз, ассалому алейкум ба ҳама. Всем здравствуйте. Хоб, наконец-то мо ба прямой эфир баргаштем. Ҳозир главный мо бояд чӣ кор кунем? Бояд проверка кунем, ки звук ҳаст ё ки нест. Агар ҳамаи 100% бошад, агар мо давом медиҳем. Агар звук бошад, овози ман рафтаеса бошад, экрана дидаеса бошад, илтимос дар комментария тугмачаи плюса партоен, яъне нависен ва мо бошад баъд давом мекунем. Хоб, мебинем, манам проверка мекунам бо телефон. 100% ман звуки худама шунидаистам. Хоб, итак, бениҳоят хурсанд ҳастам, ки боз дар прямой эфир дар YouTube ҳастам. Да, анча шуда буд видео низ накардем. Рӯзои бениҳоят сахтро аз сар гузаронем, худо ба шукр, ҳамаш аз сар гузашт ва айни ҳол мо боз баргаштем ва бо шумо ҳастем иншаалло. Имрӯз дарси мо дарси бениҳоят лозимӣ, медонен, ин дарса мо бисёр прямой эфир кардаги ҳастем. Беғайр аз прямой эфир низ боз чӣ қадаре дигар дарсҳо, умуман чанд қисм дарсҳо, айнан ҳамин дарсҳо чанд қисмҳошам баромадаги аст ва албатта ин бисёриҳо ба маъқул аст. Ба ҳамин хотира ман хостам, ки ҳамин дарсро боз прямой эфир кунам ва бо шумо омӯхтани забони русиро албатта давом диҳем. Хоб, акнун чӣ кор мекунем? Камтараки дига интизор мешавем ва ҳозир сар мекунем. Дарси имрӯзамон мешавад дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Яъни албатта ман экранашда ҳечи нест, экрана ҳастаку ҳама чиз. Хоб, ҳозир ман да шумо мегӯям, экрана ҳама чиз ҳаста, ҳечиба нест, ман дидестам кози. Хоб, ҳозир сар мекунем. Чӣ хел мешавад дарс? Ман худама дидестам, 100% ҳама чиз ҳастай, 70 кас моро тамошо дорад. Бо забони русский, таҷики словарь. Да, бинед, смотрите, как будет у нас урок. Мо ба дарси мо чӣ хел мешавад? Ҳамин экранба шумо дидаистен, дар экран навистаги аст, дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарс ҳамин хел мегузарад. Ман хоб ибораҳоро бо ҷумлаҳоро бо забони тоҷикӣ нишон медиҳам ва онҳоро албатта якта ба якта словар қатъи ососта мебинем ва ҷойҳои грамматикиш, ки бояд ман барои шумо фаҳмонам, дар ҳамунҷа мефаҳмонам ва ба шумо камтарак вақт медиҳам, дар комментариро мехонам. Баъд шумо ҷавобҳои худро дар комментария менависен. Яъни словарҳоро мебинен, тоҷики текст ҷумларо мебинен ва ҳавайро тарҷума карда дар комментария менависед. Албатта агар ки хоҳиши нависан дошта бошед, менависед ва ман хонда, кӯшиш карда ба ҳамаатон ҷавоб медиҳам ёки мехонам ва ки хато кардаистодааст гуфта мегузарам. Но албатта барои ҳамаш боз мегӯям, кӯшиш мекунам, зеро ки шумо анча ҳастен, албатта ҳама ба успеҳ карданам на он қадар кори осон аст. Хоб, ин тавр бошад, мо сар мекунем. Рафтем ва ман медаром ба презентатсия. Хоб, сар мекунем. Чанд нафар буданаш, чӣ қадар лайк гирифтанаш албатта муҳим нест. Главне шахсоне бошанд, ки албатта нияти омӯхтан дорад ва шахсоне бошанд, ки дар ҳақиқат активне ҳастанд. Самое главное ҳамин чиз аст. Всё, начали. Хоб, сар мекунем. Ибора бисёр нест. Дар инҷа ман 6 ёки 7 ҷумларо тарҷума карда барои шумо имрӯза прямой эфир ба тайёр кардам. Ба ҳамин хотир бо диққат гӯш кунед, шанс аз даст надиҳед. Прямой эфир мо 2 соат 3 соат давом намекунад. Ба ҳамин хотир аз ҳамин фурсат истифода баред. Хоб, якум ҷумлае ки мо бо шумо аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ тарҷума мекунем, ин ҳамин ҷумла ҳаст. Ман ба наздикӣ ба Русия омадам. Ман ба наздикӣ ба Русия омадам. Яъне ба Россия, агар лаҳҷавӣ карда гӯем, агар омадам гуфтаистодааст. Тарҷумаашро мебинем, саросима намешавем. Якта ба якта луғат қатъӣ гуфтам, нишон медиҳам. Хоб, ман мешавад я. Хоб, ба наздикӣ мешавад недавно. Ба наздикӣ мешавад недавно.
ман ин я, ба наздики недавно. خب با روسیه با میشود و یعنی روسیه میشود в Россию یعنی в Россию. خب و آخرونش یعنی آمدم این приехал. آمدم این приехал. برای اینکه از تاجیکستان شما البته پیاده روسیه نمیآید، با همین خاطر هم ما در اینجا گلاگول приехать رو یعنی ترانسپورت قطعی آمدن رو استفاده میبریم. یعنی من به نزدیکی به روسیه آمدم. البته 1 2 3 4 تا луғат дар экран ҳаст. ҳаминҳоро якҷоя карда ответи худро дар комментарий нависед. Албатта активни бошед. Хуб, ина уже як хело навистааст. Я недавно приехал Русия. Не, акнун Русия ин тоҷикиш варианти тоҷикист аст. Шумо бояд русиш қати нависед. Яъни в Россию мешавад. خب در اینجا Федя навистад. Я, нодуруст навистад Федя. خب Сарвар, я недавно приехал в Россию. Молодец. خب Деловар, я недавно приехал в Россию. Я недавно в Россию. хато навистеся. خب я недавно приехал в Россию. خب нормально рафтеся ина Зубайр, Расулов, чётко. чӣ гапҳо дорем? Мо ҳамамон тинҷ гапҳо ҳамин аст, ки бояд забони русиро омӯзем. Хуб, я недавно приехал в Россию. Муҳаммад Юсуфзода. Я недавно приехал в Россию. Медонем чӣ? Ҷа бениҳоят ибораи осон аст. Ба ҳамин хотир бисёро дуруст ёфта истодааст. Албатта аз ин ман хурсанд ҳастам, ки шумо дуруст ёфта истодед. خب дальше мебинем Муҳаммад Юлдошев. خب я недавно приехал в Россию. Бинед, да, реально як хело бисёр чизо ба зур аҳамият метиҳанд. Яъни даже навистан баям ҳами якум чизоша, мисол чизое ки бо ҳарфи калон нависта мешавад, калон менависанд. Грамматически хел як шахсе ҳастан, культурно менависанд. Да, реально ҳамин хел чизо хушрӯ аст. баъзе ҷоашо хато кунадам. Албатта тарзи навистан ба михел главни чиёша буквоша главни нависта як хело зур менависанд. Дар ҳақиқат зур ҳастин. Барои мин мисол номи давлатҳо, номи шаҳрҳо, албатта ҳама вақт номи одам мисол ҳама вақт бо ҳарфи калон нависта мешавад. Забони тоҷикӣ ба низ ҳамин хел, забони русӣ ба низ ҳамин хел аст. Хорошо. Хуб, дар инҷа як кас нависта я скоро приехал в Россию. Не, скоро дар инҷа намешавад. خب امیدوارم که همه جوابای خودش رو نویس. اگر که من گذشته روم اگر خفه نمیشوند. خب من به نزدیکی به روسیه آمدم. میبینیم جوابی درست. امیدوارم که ویب کامرای من به جواب نموند. خب جوابی درست همین خیلی است. Я приехал в Россию недавно. بینید. خب ویب کامера را من میکشم 1 دقیقه برای اون که جواب تگی веб камера монда истодааст. Хуб, камераро мекушем. Хуб, камераро ҳозир 1 дақиқа мо бояд ина аз инҷа овози манам мурд. 1 дақиқа бародаро, барои он ки фақат вот, всё. Нашел. Всё, нашел. Тамом, ёфтам. Ана акнун бармегардем ба презентатсия. Хуб, ҳама чиз видно. Ман ба наздикӣ ба Русия омадам. Я приехал в Россию недавно. Я приехал в Россию недавно. خب Новый год будет. Ман мехоҳам русиро ёд гирам. Бо забони русӣ чӣ мешавад? Я хочу изучать русский язык. خب овоз зур шуд дидем. Молодец. Ба ҳама хуб гуфтани ҳастам ки беҳтарин ҳаматон ёфтен. Албатта бинед чанд вариант хати инро гуфтан мумкин. Я недавно приехал в Россию. Ин низ дуруст аст. Ва варианте ки дар экран дида истодед, ин чисто грамматический вариантш аст. Дурусттараш ҳамин хел аст. Яъни я приехал в Россию недавно. Ин чисто грамматически аст.
вариантое ки шумо нависидан, я недавно приехал в Россию, ин вариант нест, дуруст аст ва ин вариант нест, шумо метавонед бемалол истифода баред. Так что продолжим, да? Хоб, дуюмаш. Ман ҳар бегоҳ пеш аз хоб китоб мехонам. Яъне ман ҳар бегоҳ пеш аз хоб китоб мехонам. Хоб, ҳаминро ҳозир мо бо шумо мебинем. Ку чӣ хел мешавад? ҳар бегоҳ гуфтааст. хоб, акнун ман медонем ин я мешавад. хоб, бегоҳ мешавад вечер. Бинед. Ҳаст вчера ин дирӯз, дина. ҳаст вечер. Вечер ин бегоҳ. хоб, ҳар мешавад каждый. ҳар одам мегӯем ку каждый человек. ҳар мешавад каждый. Албатта ман дар алоҳидаги ҳамаашро тарҷима мекунам. хоб, бинед, пеш аз хоб, перед сном. Перед сном. Перед ин пеш, яъне сон ин хоб аст ва перед сном мешавад пеш аз хоб. хоб, китоб мехонам, читаю книгу. Читаю книгу. Албатта ман мешавад я. Инро аллакай дар якум ибора тарҷума кардем ва ҳамин хотир нахостам ки дар инҷа низ тарҷума кунам. Ман ҳар бегоҳ пеш аз хоб китоб мехонам. Пеш аз хоб перед сном. ҳар мешавад каждый. Бегоҳ мешавад вечер. Китоб мехонам мешавад читаю книгу. хоб, ҳаминҳоро бояд якҷоя карда ответҳои худро дар комментария нависед. Ну, аллакай дида истодам, уже дар инҷа одамон навистааст. Хоб, Саидҷон Расулов навистааст. Я каждый вечер перед списком книга. Ну, нодуруст нависед бародар. Список ин чизи дигар чиза. хоб, Федя гуфтааст. Я каждый вечер учусь книга перед сном. Не, учусь не, мехонам гуфта истодааст. учусь ин ёд гирифтан аст. Хондан ин читад мешавад. Яъне дар инҷа дида истода дар экран ки китоб мехонам мешавад читаю книг. Бинед, словарое ки ман тарҷума карда дар экран нишон дода истодам, дар ҳамо аҳамият диҳед. хоб, Муҳоҷир бача. Я вечер каждый перед сном читаю книгу. Ну, нодуруст аст. хоб, Сарвар. Я каждый вечер перед сном читаю книгу. Молодец. Хороший вариант. Диловар Юнусов. Я каждый вечер перед сном читаю книгу. Хороший вариант. Уже и тарафаш копия шуда рафт, не намедонам. Мухаммад Юлдошев. Нормально. Зубайр. Хоб. Чётко. Кодир. Чётко. хоб, Шералиев. Каждый вечер перед сном читаю книгу. Ну, яш куҷо рафт? Яъне бина яра ман нишон надодам дар экран барои он ки яъне ман ин мешавад я, яъне ҷонишини мистемин я, барои ки ҳама медонанд ку чизи осон аст, ба ҳамин хотир. хоб, дар ин тараф рафта истодааст. Нейм. Я каждый вечер перед сном читаю книгу. Ну, типа того, что ҳама копия карда истодааст аз якдигараш, либо реально у всех одно и то же вариант. Намедонам. Бинед, ну, худатон як нигоҳ кунед. Ами ҳама як хел вариант дода истодааст. Ну, нормально, хорошо. Я очень рад, ки шумо дар ҳамин хел вариантҳои чёткий правильный вариант ҳаста. Я правильно понимаю, это смеха. Я правильно. Хоб, ман дуруст навистам. Беҳтарин шумо дуруст нависед. хоб, Тилоева. Я каждый вечер каждый вечером читаю книгу. Ну, вечером уже это дигар чиз, дигар маъно, дигар падеш шуд. Ба ҳамин хотир нодуруст аст. Ин варианте ки мо дар экран дида истодем, бо он вариант нодуруст аст. хоб, ҳар рӯз мешавад прямой эфир? Не, ҳар рӯз не. Ман пештар навистам болоро. Бинед, ман дидам шуморо, гувоҳитонам. Ман дигарҳоро интизор ҳастам ки хоб, у кого-то есть другой вариант? Вот ягон кас варианти дигар дорад ки чӣ хел варианти дигар дорад? Яъне нависед ку. Вот Муҳаммад Абдуллоев. Хоб,
як варианти нав как раз я каждый вечер... то же самое оказывается. Хоп, Насим Муродали. Я перед сном каждый вечер читаю книгу. Ну, нормально. Я приду в Москву. Что-то аз пеш мондас мичи. Прямой эфиртон агар хафо монда бошад агар ин хел гузаронед, аммо сурхчака гузаронед, чтобы мора қадди мо баробар равед, саволи пеш ба ҷавоб дестан яхело. Хоб, я читаю книгу каждый день перед сном. Нет, день уже это рӯз мешавад, вечер бояд, ночь, вечер мубалозим. Хоб, ну нормально, давайте. Бахадур, дидам, нормально, варианты зур. Хорошо. Хо, хай бо прямой эфир мекунем. Хоб, кай прямой эфир мешавад бо точно намедонам, но мекунем. Варианти дуруст ҳамин хел аст. Дар ин ҷавози ман чӣ ба гуфтам, ки боз ягон каси дига вариант дорад мегуфта. Бинед, ман ҳар бегоҳ пеш аз хоб китоб мехонам. Бинед, я читаю книгу каждый вечер перед сном. Я читаю книгу каждый вечер перед сном. Дар ин ҷа ҳамин хел варианта кофтам ростига. Минҷа Шукрулло Нурматов охирон акнун намедонам баъд аз ответа нишон додан нависми, ну нормально ҳамин варианти зур дод. Охирон. Вариант нормально и правильно, самое главное. Хоб. Дарси онлайн пока нест, но мешавад скоро. Хоб, дидем, дуюм ҷумлаи мо ҳамин хел буд. Ман ҳар бегоҳ пеш аз хоб китоб мехонам. Я читаю книгу каждый вечер перед сном. Умедворам ҳама ҷавоби худашро дод ва успеҳ кард ҷавоби худашро додан. Ба агар ҳамин тавр бошад, агар мо давом медиҳем. Ҳеҷ кас ин тавр нанавист. Да, охир ба як каса дидам нормально навист. А так у всех чӣ вариантҳои дигар буд. Рафтем. Ӯ гуфтааст, ӯ калидҳоро рӯи миз гузошту ва аз хона баромад. Ибора интересный. Хоб, ҷумларо бинед. Ӯ калидҳоро, яъне ӯ гуфта, мебинем ҳозир кадом род, духтар ё писар бударашро ҳозир мегӯям ба шумо. Ӯ калидҳоро рӯи миз гузошту ва аз хона баромад. Яъне фаҳмед ба фикрам ҳама. хоб, мо бошад агар мебинем ӯ мешавад он, значит дар инҷа гап дар бораи мард рафта истодааст. Ӯ. хоб, гузошт, гузоштан медонем положить мешавад ва дар инҷа положил ин гузошт мешавад. Дар инҷа агар дар ҷумла бинед, агар гузошту гуфта истодааст, ну гузошт, ҳам гузоштан, ин мешавад положил. хоб, рӯи миз мешавад на стол, на стол, рӯи миз, на стол. хоб, калидҳоро мешавад ключи, ключ ин калид, ключи ин калидҳоро. Дар инҷа чандта калидро дар назар дорад. Аз хона, из дома, из дома, аз мешавад из, дом мешавад хона. Агар гӯем ки аз хона мешавад из дома. хоб, баромад мешавад вышел, вышел. Ва дар инҷа яктас монда истодааст, ин ва. Ва мешавад и, и мешавад ва. хоб, аз сари нав мебинем. Ӯ калидҳоро рӯи миз гузошту ва аз хона баромад. хоб, ӯ мешавад он, калидҳоро мешавад ключи, рӯи миз мешавад на стол, гузошт мешавад положил, ва мешавад и, аз хона мешавад из дома, баромад мешавад вышел. хоб, акнун ответҳои шуморо ман интизор ҳастам. Дарси онлайн ба WhatsApp мешавадми? Дарси онлайн пока аниқ неста. Агар шавад, ман чӣ эълон мекунам. Умуман
дар ваё. Хоб, мужской род. Он положил ключи на стол и вышел из дома. Хоб, Акмал. Он положил на стол ключи из дома, вышел. Хоб, Мухаммад Юлдош. Он ключи положил на стол и из дома вышел. Хоб, я читаю инкас Кафомондас. Он положил... Бинед, ман ҳаматона ҷавоботонро хонда истам. Албатта номи шуморо хондан камтар сложный аст ва мумкин ягон каса перебиват кунем, халал расонем. Ба ҳамин хотир ну баъзиётону номотонро мехонам, баъзиётонро намехонам, ки ҳаматонро ответотонро 100% дида истодам дар экран калон карда да ман нишон дода истодааст ва ҳамашро ман дида истодам. Хоб, меравем. Меравем. Дальше. Еще прямой эфир скажите, пожалуйста. Хоб, бапеш. Челяв, 500 результат переводом положил. Где кадомаш переводчико перевод кардааст. Ин че мухтоҷ переводчик дадеесен, чӣ кор кардаесен ки? Хоб, ага, ответ шумо правильно, бале. Хоб. Спасибо. Ман навистам, не. Хоб, дидестам, ба фикрам ҳама уже нависа ответоша, баъзеҳо такроран нависа истодааст. Давайте уже правильно ответа нишон медиҳам. Хоб, давайте правильно ответа нишон медиҳам ва мебинем ва мегӯем ки ҷа бисёрҳо дидесен ҷавобо дуруст навистааст. Ой, что там? Короче, как? Смотрите. Ҷумла. Ӯ калидҳоро рӯи миз гузошту ва аз хона баромад. Тарҷумаи правильнаш мешавад: он положил ключи на стол и вышел из дома. Бисёрҳо реально ҷавобро дуруст навистам, ба ҳамин хотирам ҳамашонро гуфта нашидам. Ҷа бисёрам ва баъзеҳо переводчикам истифода бурдан ва бахшиш мепурсам. Дар инҷа соседои мо камтар шум кардааст, яъне овоз бароварда истодааст. Узри зиёд. Хоб, дальше чӣ гуфта иста будам? Дар инҷа ответо бисёриҳошон дуруст аст, бисёр не, ну почти 85% дуруст ҷавоб додан, дуруст навистан ва шахсоне ки переводчик истифода бурад нависта истодааст. Илтимос, переводчик истифода набаред. И дарс ҳама вақт намешавад. Кӯшиш кунед хатиабам як 20 минут қатимо бо майни сари худ кор кардан. Албатта як рӯз набошад, як рӯз результатишам мебинем. Хоб, рафтем. Ҷавоби дурустро диден. ҳамаатон маладес ва мо давом мекунем. Дигараш. Ман дертар занг мезанам. Мебинем. Дар инҷа боз тарҷума мекунем манро. Хоб, ман мешавад я. Хоб, дертар мешавад позже. Бинед, позже нависта шудагӣ, не ки мо мехонем позже. З хонда намешавад. Хоб, дертар мешавад позже ва занг мезанам мешавад позвоню. Позвоню, яъне аз глагол звонит.
яъни глагол звонит бо приставкаи по омадаги аст ва мешавад позвоню. Ин будущее время. хуб, ҳазор раҳмати калон барои прямои эфиратон ака ва шуморо дӯст дорам. Ҳазор раҳмати калон для вас. Раҳмати калон ба шумо нест ки бо мо ҳастед. Ман хурсанд ҳастам ки ба шумо дарсҳои мо, прямои эфирҳои мо, ҳама чизҳои мо шумо кӯмак кардааст ва дальше меравем. Инҷа ҳама уже нависана сар кард. Я позвоню позже гуфтааст. Я звоню позже. Не, звонит не надо тут. Инҷа позвонит ҳаст, будущее время. Да, звонит не измешава, ну это почти неправильный вариант. Истифода намебарам. Инҷа пеш аз глагол звонит мешавад приставкаи по ва мешавад позвонит. хуб, Бахадур, молодец. Молодец. Хуб. Я позже позвоню. Хорошо. Чӣ гуфтааст? Ман аз даст ақиб мондам. Перевод ака мада дар Корея. Кадом чиза перевод кунам, бародар? Хуб, я позвоню позже. Хуб, мы гуфтааст. Хуб. Дидестам. Ҷа дуруст нависесин. Да, ҳаматон дуруст нависесин. Ҷа хатогӣ нест. Ҳамиҷа ман як чиз нафаҳмидам. Ҳамиҷа якта бот ҳаста, чи ҳаста? Ҳами якта ҷавоба 200 бор рости гап роӣ кардеста. Касе агар аҳамият дода бошад, инҷа номаш Мухтожов навистагия. Ҳами як ответа такрор роӣ кардеста. хуб, китоби дарсии шуморо чӣ хел дастрас харидорӣ кунем? Аз Play Market скачать кунед и всё. хуб, ман дар алоқа. Я позвоню позже. Хуб, дидем апк. хуб, беҳтарин, ҳама дуруст ҷавоб додааст. Барои он ки бениҳоят ответи ҷумлаи осон буд, ба ҳамин хотирам ҳаматон дуруст ҷавоб дода истодаен. Албатта ин чизи хуб аст. Вақте ки шумо дуруст ҷавоб менависед, ман хурсанд мешавам. Да, ҷаб хуб, ба фикрам интернеташ часпид, не? Ман 100% худамро гӯш кардистам. Бовар кунед, телефони худам қатъи ман дар гӯшам наушник аст. Ман шуморо яъне овози худамро такроран гӯш карда истодам ки чтобы да, как в случае интернет мурад ягон чӣ шавад, фаҳмам ки шудеста ё ягон чӣ шудеста. Хуб, реально вот теперь мурд. Часпид интернет. Чӣ ба овози ман нарафтаиста? Хуб, что произошло? Не пойму. Интернет вроде работает. Но почему? Что произошло? Ребята, мара ягон кас шунидеста? Ман чӯта типа ки шах шид. Да ман шах шид рости гап. Ман шунавем. Ман ба шах шудагиаст, бародаро. Хочу проверить с другой телефон. Оз дигар телефон дар проверка кунем. Рости гап шах шудагиаст. Ман намебинам ягон чиза гӯш карда нашидеста. Фақат сообщениҳои шумо рафтеста, лекин овоз неста. 100% ку 100% гуфтеста. Омадеста, мега чӣ ба дахудум неста? Чӣ ба ихела? Ну хорошо. Ина,
рафтеса буде. Наконец-то. Все. Дальше. Ма фикр кардам иҷа вай iPhone, ну, что-то телефон да. Айби телефон будаст. Телефон ачеда мемонем. Телефони дигара мегирем ва давом мекунем. ҷавоби дуруст ҳамин хел аст бародаро. Ман дертар занг мезанам. Я позвоню позже. Я позвоню позже. Ман дертар занг мезанам. Ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Конечно, қариб ҳамаатон ҷавобро дуруст навистем. Албатта бо сабаби интернет кор накардам ман камтарак чӣ кардам? Часпид. Ба ҳамин хотирам камтарак дертар шуд. Хуб, дигарашро мегузарем сразу. Гап аз ҷод намекунем. Хуб, бинед. Ман имрӯз ба кор меравам. Ман имрӯз ба кор меравам. Ман имрӯз ба кор меравам. хуб, ман мешавад я. хуб, ман мешавад я. Такрорам ҳамон чиз. хуб, имрӯз мешавад сегодня. имрӯз мешавад сегодня. Ҳамин сегодняро бисёриҳо сегодня мехонанд. Бародаро, г дар инҷа между о ва е в хонда мешавад. Сегодня. имрӯз мешавад сегодня. Дальше. хуб, ба мешавад на. кор мешавад албатта работа. Не ки мо дар инҷа гӯем ки куда, яъне куда, яъне ба куҷо меравед, яъне куда идёш, яъне на работу. Окончание ба ҷои а мешавад дар инҷа окончание у. Куда работу, на работу. Так что ҳамин чиз ба аҳамият диҳед. хуб, меравам, пайду. Албатта дар инҷа пешком рафтанро дар назар дорад, яъне пои пиёдақатӣ. Ман имрӯз ба кор меравам. Ман ин я, имрӯз сегодня, хуб, кор работа, ба яъне на, хуб, меравам, пайду. Шумо метавонед дар инҷа поеду, яъне транспорт қати равед, агар мошин қати поеду истифода баред. Инам хато намешавад. Мо дар инҷа албатта пои пиёда рафтанро дар назар дорем. Но агар ки шумо мошин қати рафтанӣ бошед корба, мегӯед я пайду нею, я поеду. Еду. хуб, я сегодня еду к работе. Не. Нодуруст. На, бинед, куда на работу. Куда на работу. У окончание у мегирад. Окончание у. Вот молодец. Аз ки сар карда у сарвар сар карда и тарафаш уже окончание у навистааст. хуб, Расулов, молодец, Акмал, Абдуллозода, Хафизов, Юнус, Диловар Юнусов. Да, работу, не. Да, гуфтестам, касе ки мехоҳад глагол ехат, яъне транспорт қати рафтанро истифода барад. Касе ки мехоҳад пиёда рафтанро истифода барад. Ҳар душам дуруст аст. Яъне ман айнан дар экран пои пиёда рафтанро дар назар дорам. Не ки шумо метавонед любой варианти худро истифода баред. хуб, ба пеш. Дуруст. Ҷалилов. Не, бинед. Иҷа Юсуфзода хато навистегид. Я сегодня на работу пойду. Ну, ҷобаҷо кунед дурусттар. Иду гӯем хам мешавад. Я сегодня иду на работу. Нет, иду намешавад. Иду ин данное время бошад. Агар шумо инҷа будущее времяро дар назар доред ва ба ҳамин хотирам шумо яъне дар оянда рафтанӣ ҳастед, дар инҷа албатта приставкаи пора мемонад, яъне пайду. Иду шумо ҳозир рафта истодед. ва дар инҷа мо дар ин ҷумла план карда истодааст дар будущее. Меравам гуфта истодааст. хуб, агар велик қати бирем чи? Велик қати биредам глагол ехатро истифода мебаред, яъне транспорт бад медарод амо велика. Ина мана бинед муҳоҷирбача. Ну, дидам шуморо. хуб, я на работа пойду сегодня. Як ҷоя карда навистааст.
خب بهترین نیم، ну нем уже чанд бор такрор нависе истуд беҳтарин, Сумая беҳтарин, Сабрина, Ҷонибек, Айма дуруст хастай. Хоб ответи шуморо ман намедонам дар куҷо пропускат кардам. Ответи шумо дар инҷа нестай. Нависед аз сари нав. Хоб аз сари нав нависед, чтобы я бинам. Ну инҷа бисёр аз ответи гузашта рафтеста бошудам. Гузашта рафта нашамон ки имрӯз пайду ба работу. Что-то написали, я не знаю. Ман имрӯз телефон мехарам. Чӣ мешавад ба Русия? Я сегодня куплю телефон. Хоб, мухоҷир бача, я собираюсь на работу сегодня. Не, собираюсь. Не, этот вариант не подходит. Самокат қатем рави, аму ехать мешавад. Хоб, Азизҷон Жураев, агар я буду идти на работу гӯем мешавад? Не, я дар ана ҳамин ҷумла я буду идти неправильно и как-то не подходит. А дар дигар ҳолатҳо мешавад. Аймаро хонда нишон дигараш нормально хондам ҳамаатона. Хоб, учитель, как вы думаете, мы можем выучить русский язык самостоятельно? Конечно, чӣ ба наметонем? Метонем, ҳама метонанд. Ҳеҷ чизе он қадар мушкил нест, он қадаре ки шумо фикр мекунед. Я пойду на работу, ин дуруст, бале. Давайте, всё, дигараш аввал ҷавоби дурустри инашро бинем. Ман имрӯз ба кор меравам. Я сегодня пойду на работу. Я сегодня пойду на работу. ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Маладес. ҳамаатон зур нависен, беҳтарин меҳнат карден, фикр карден ва албатта ҷавоби худро навистен. Беҳтарин ин чизи бениҳоят зур буд. Анакнун дигарашро мебинем. Дигараш ҳамин хел аст. Ин барои чӣ лозим аст? Ин барои чӣ лозим аст? Хоб, ин мешавад это. Хуб гӯш кунед, саросима нашуда. Хуб гӯш кунед. Ин мешавад это. Барои мешавад для. Чӣ мешавад чего. Хоб, лозим аст мешавад нужно. Ин мешавад это. Барои мешавад для. Чӣ мешавад чего. Лозим аст мешавад нужно. Ин барои чӣ лозим аст. Давайте, жду ваших вариантов. Еще когда будет прямой эфир, скажите, пожалуйста, я жду вас. Я точно ничего не могу сказать. Когда у меня будет свободное время, я сразу сообщу в Инстаграме, в Телеграме и сделаем прямой эфирчик. Ну, а сразу заранее я ничего не могу сказать. Хоп, беҳтарин. Прекрасно, ҳамаш зур, вариантҳои беҳтарин. Хоб, это для чего нужно? Это для чего нужно? Я сегодня поеду на работу. Ҳамин кас сал қафо мондаенда, но беҳтарин. Главное кор кардестай. Какие учебниками вы ҳамин прямой ҳамин чӣ хел кунем ки ҳамин смайлико гум шаваду? Ман комментарии шуморо пурра хондатонам. Хоб, какие учебники вы посоветуете для изучения русского языка? Пожалуйста, объясните мне, нужно знать. Гуфтааст. Бинед, телеграм-канали мо медароед ва он китобое ки реально осон ҳастанд ва он китобое ки реально шумо ба совет медиҳам дар телеграм-канали мо бепул истодааст. Бовар кунед. Фақат медароед телеграм-канали мо ба ҳамунҷа ман навистагӣ. Аз ҳама китоби осон барои омӯхтани падишҳо, барои омӯхтани родҳо, барои омӯхтани глаголҳо, барои омӯхтани ҷонишинҳои шахсӣ, ҳамаш ба отдельно ҳамҷа нависта партофтагӣ ҳастам. Албатта 1 моҳ пеш, 2 моҳ пеш партофтагӣ ҳастам. Кобед аз ҳамунҷа 100% чизи лозимӣ худро меёбед. Даже бисёра достаточно аст барои
В ай на дар кадом ҳолат в ва нара гуфтаед предлогҳоро ҳамихел. Фаррух Сафарман дуруст фаҳмидам? Хуб, я завтра буду ехать на работу на автобусе. Хуб, ин кас боз хафо мондед. Хуб, это для чего нужно? Хуб, саволи додагӣ одам илтимос савола пурратар тиҳем. Дигарашро сар кунед илтимос. Китоб чанд пул аст? Китоб вобаста кадом варианташ да шумо лозим аст. Қабристон ба русӣ чӣ мешавад? Некропол мешавад. Хуб, это для чего нужно? Хуб, бисёртар омӯзем. Беҳтарин, рафтем дигараш ба. Для чего это нужно? Для чего это нужно? Да, бинед, реально ҳама дуруст ҷавоб дод. Да, это для чего нужно гуфта навистем. Варианти хуб аст. Ман нодуруст гуфта наметавонам. Барои ки ҳамхел варианта реально ман дидаги ҳастам. Чизи 100% аст. Ака аз мавзӯъ берун навро. Ҳасаи Telegram чия? Школа лез Telegram. Ссилкаш дар профили шапка профили YouTube канали мо ҳаста. Хорошо. Аз тема, аз мавзӯъ намеброем. Я сам купил вашу книгу, но я не знаю, как читать. Это тот книга. Как понимать? Я вообще не понял. Почему вы не сможете прочитать? Почему? А потом клад, как по-таджикски? Клад мегӯем. Клад ин саҳм мешавад. Саҳм гӯем мешавад тоҷики. Школа ле. Да, шумо да ҳаматон ҷавоб. Хуб. Реально аз мавзӯъ биромада рафтем. Салакак интизор шавем барои саволҳо. Баъд аз прямой эфир тамом шуда, ман конкретно барои шумо вақт метиҳам. Савол метиҳем, конкретно насчёт любой чизотон гап мезанем. Давайте сперва прямой эфири дарсиёмонро тамом кунем, чтобы ман баям душвор нашавад. Бовар кунед, шумо дар инҷа 100 нафарем, ман 1 нафарам. Перепутат кардесам баъзе чизора. Хуб, шол чӣ фарқ дорад? Озир камтар ждат кунед, прямой эфир тамом шавад. Серьёзно, любой саволтон ба ҷавоб медиҳам. Аз дастам омода кишварӣ. Хуб, дигараш бинед. Ман 1 соат пас меоям. Ман 1 соат пас меоям. Ман мешавад я, боз чизи такрорӣ. 1 соат пас мешавад через час. 1 соат пас мешавад через час. Уже нависта одамо. Беҳтарине, гап нест, бовар кунед. Меоям мешавад приду. Меоям мешавад приду. Ман я меоям приду 1 соат пас через час. Уже сразу навис сар шуд. Беҳтарин. Хуб, ман мехоҳам бинам ки ин охирон нестай охи. Хуб, беҳтарин. Давом мекунем. Я приду. Ман акнун кадомаша хонам ва ки ба гӯям ки ту неправильно нависти. Я приду через час, акаҷон. Илтимос, ини мана дуруст дарс ё нодуруст? Дурустай. луғатҳоро намонем, мо худамон меёбем. Уже монда шудем охи. Хуб, 44 минут пеш сар кардем прямой эфир. 40 минут шудааст эфир монда. Хуб. Курпача чӣ мешавад русӣ? Ба ҳам гуфтам, амин намехонам саволҳоро бухондесам. Давайте. Потом ҷавоб медиҳам. Ака, ма дурусте ура? Да, зон шумо дурустай. Да. Ну, бениҳоят осон аст, ба ҳамин хотир зор шудаест. Хуб, хорошо. Смотрите, ребята. Ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Я приду через час. Я приду через час. Ман 1 соат пас меоям. Ҷавоби дуруст ҳамин хел аст.
анакнун 1 дақиқа интизор мешавед. Прямои эфир зуд рафтеста. Мехоҳам як чизро бипурсам. Мехоҳем ки давом диҳем ё ки дар ҳаминҷо охир расонем? Зеро ки презентатсия ба охир расид. Агар хоҳиши давом додан бошад, агар метавонам боз презентатсия ягонтаи дигарро кушояму давом диҳам. Так что давайте голосуем, чи касе ки мехоҳад ки давом диҳам, плюсчака монед дар комментария, боз метавонем як ним соат ё ки 20 минути дигар давом диҳем. Давайте. Что будем? Ата ман бошад, агар кофта ягонта презентатсияи дигарро меёбам. Хоб ман директор занг мезанам. Хоб, давом. Охо. Хорошо, понял. Ҳама мехоҳад ки давом диҳем. Бениҳоят осонак ибораҳоро мегузарем. Хоб, мегузарем ва 1 дақиқа акнун меистем, чтобы экран мемурад. худи мара дида истен. 1 дақиқа ман бошад ҳозир 1 дақиқа пайваст мекунам дигар. Хоб, 1 дақиқа, 1 дақиқаи дигар ва мо ҳамин қатъи сар мекунем. албатта прямои эфира сохтанаш бениҳоят душвор аст, ба ҳамин хотир камтарак ждат кунем. Вот и всё. Ну как, ребята, видно? Смотрим ещё раз. Или до сих пор камера ба худам дидесам? Нет. По сути, всё в норме. О! Всё отлично. Ман худам дидестам. Значит, всё в норме. Да, видно. Точно. Хоб. Беҳтарин ва мо давом медиҳем. Ана акнун якчандта ибораҳои осонро, ҷумлаҳои осонро бо шумо тарҷима мекунем, чтобы зиқ нашавед. Ба он хотире ки уже давно сар кардем. Яхело аз сари прямои эфир ҳастанд дар ҳаминҷа. Ба ҳамин хотир чӣ мекунем? Ибораҳои осон презентатсия, окей, ибораҳои осон дорад, ҳамонро гирифтам. Хуб бинед. ҳамин ҷумларо бояд мо бо шумо тарҷима кунем. Аз куҷо метавонам занг занам? Аз куҷо метавонам занг занам? Хуб, аз куҷо мешавад откуда? Уже навистеса, подождите, луғатоша нишон диҳам хотя бы, баъд ҷавоботонро мехонам. Аз куҷо мешавад откуда? Метавонам можно, яъни можно ин тавонистанам мешавад ва чихел ки агар яхело уже навистад. Да, яхело дуруст уже нависад. Можно дар инҷа метавонам, метавонистан шуда омадааст. Хуб, занг занам мешавад позвонит. Аз куҷо метавонам занг занам? Яъни аз куҷо, откуда, можно, метавонам, позвонит, занг занам. Давайте. Иди нав муборак. Чӣ мешавад ба русӣ? Хуб, баъд аз прямои эфир 100% ҷавоб медиҳам. Ҳама чизотонро. Луғатоша намонака. Луғатоша намонам, хато ки бисёр мешавад. Ман дар комментария исправит карда наметавонам ҳамаатонро. ин чизи бениҳоят душвор аст. Шумо дар як комментария бинед чӣ қадар тез боло рафтеста. Хуб, беҳтарин. Откуда можно позвонить? Молодец. Не. Хуб, дигараш сабр кунед, бародарам. Дигарҳоро низ бояд мо интизор шавем.
Хоп. Откуда можно позвонить? Ну, посмотрите, реально баронки анча истот ин чиз ин ҷумла ба мехоtirам бисёро уже сразу вайкаст. Ин аломати савол бояд бошад. Ин чизи саволе аст. бахшиш ки аломати савола намондем. Ҳеҷ гап не. Аз он шумо дуруст аст. Бале. Аз он ҳаматон дуруст аст. инҷа баъзеҳо хато навис, хато дар ҳарфҳо монд. А так ҷумларо дуруст сохтан ҳама. Так что ҳама дуруст аст. Ҳамаатон молодец. Ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Откуда можно позвонить? Откуда можно позвонить? Хоб, ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Кай истифода мебарем из ва отро? баъд аз прямои эфир 100% ҷавоб медиҳам. Такрор гуфтаи шудам. Ҳозир перебивать мешавам ва аз тема мегузарем. Ба ҳамин хотирам биёен давайте чӣ мекунам. Он чизои осон аст. Номери телефони маро нависед. Номери телефони маро нависед, да? Давайте тогда камтарак луғатоша нишон дода меистам. Шумо вариантҳои худро нависед ва баъдаш луғатошам нишон медиҳам. Баъдаш бо разбираться мекунем. Давайте. Стараться кунем ку ҳамин ҷумларо. Номерои телефони маро нависед ку. Хоб, чиба откуда могу позвонить намешава? Хоб, отправлено. Чӣ яхело чико кардесам ки и чӣ шидеста? Сообщениҳо яхелоро нишон надодаеста? Что это? Чӣ ба яхел шидаеста? Бисёротон ответотон нишон надодаеста? Набери мой номер телефон. Короче, комментарий дар бораи номери телефон хел чизоро нависта медонед? Вай шидеастаст. Бинед? дар комментарий касе бинадага бисёро комментариҳошонро нишон надодаеста. Хулас, ман луғатош қатъи нишон медиҳам. Номери телефони маро навис. Маро мешавад моего, моего. Хоб, нависед, навис мешавад запишите, то есть запишите. Номер мешавад номер. Ва акнун ҷавоби дуруст сразу нишон медиҳам, барои он ки бисёрот ответотонро дар чӣ комментари нишон надодаеста, ба хотире ки гап дар бораи номер рафта истодааст. Хоб бинед. Запишите номер моего телефона. Ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Запишите номер моего телефона. Хоб, беҳтарин дигараш ба сразу мегузарем, ба хотире ки дар бораи номер гап рафт, комментария бисёр чизотон аст, кӯчид кард, чтобы отказ накунанд, да? Ман шуморо гӯш мекунам. Ман шуморо гӯш мекунам. Хоб, ман я шуморо вас гӯш мекунам, слушаю. Слушаю. Гӯш мекунам, слушаю. Давайте. Се так чизи осон аст, се так луғат дора ҳамагӣ. Кӯшиш кунед ва ҳозир мебинем ҳамин қатъи. Я слушаю вас. Я слушаю вас. Я слушаю вас. Я слушаю вас. Хоб, Юнусов. Я слушаю вас гуфтааст. Напишите номер гуфта ҳамин чиза нанависен дига. Комментарият кӯчид кардеса ҳамаша. Бинед секрет кардеса. Хоб, я слушаю вас. Я слушаю вас. Я вас слушаю. Хоб. Я вас слушаю. Ну, дуруст нависесен, бовар кунед ҳамаатон. Ба хотире ки чӣ осон аст. Ибораи ҷумлаи осон буд. Ба ҳамин хотир
Ну, в любом случае, ҳамаатон молодец. Молодец, Айман дурустай. Хох, аз они шумо дурустай. Аз они ҳамаатон дурустай. Ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Я вас слушаю. Я вас слушаю. Я вас слушаю. Агар туро гуфтанӣ бошад, я тебя, я тебя слушаю. Я тебя слушаю. Так что чизи осон аст. Яъне ҷои васпа метавонед тибяро монед, яъне туро гуфта. Ҳам духтар ба ҳам писар ба метавонед ҳамхел монда истифода баред. Хуб, бинед. Аз ин телефон чӣ тавр истифода барам? Аз ин телефон чӣ тавр истифода барам? Яъне ягон телефонро дидем ва пурсидед. Чӣ тавр? Как? Аз ин этим истифода барам, пользоваться. Пользоваться. Истифода барам, пользоваться. Яъне использоваться, пользоваться. Дар инҷа пользоваться дурусттар аст. Хуб, сета луғатро якҷо карда якта варианти худтонро нависед. телефон мешавад телефон. Баъд телефонро тарҷума накардам ба ҳамин хотир. Телефон мешавад телефон. Дар охир окончание ом мегирад, яъне телефоном. Яъне окончание о ва м, яъне телефоном. ҳамин чизро гуфта монам. Хуб, этот гуфтагӣ гап нест, дар инҷа этим ҳаст. Хуб, я приду через... Как я могу пользоваться этим? Дар инҷа этот гуфтагӣ гап нест. Этом гуфтагӣ гап ҳам нест. Этим ҳаст. Смотрите, вайбар нигоҳ кунед экранба. Не, этот телефон нест. Вот. Хамзат как? Чимаев Хамзат будааст. Как пользоваться? Ҳаминҷаш хато навистаги, а так окончаниеро дуруст нависти. Молодец. Вот, Муллорузи Тоҳирзода. Как этим пользоваться телефоном? Ну, ҳамаш хушрӯ омад, лекин ҷобаҷо кунида нодуруст кардӣ, бародарам. Хуб, устод приду гӯем мешадмиҳохи. Хуб, как я могу пользоваться этот телефон? Не, нодуруст аст. Как пользоваться этим телефоном? Вот, Бахадур Шукуров, молодец. Вот дуруст. Варианти якта варианти дуруст. Хуб, дальше меравем, ку як варианти дурусти дигара бинам, мехонам. Шукрулло Нурматов. Как пользоваться этим телефоном? Вот, варианти дигар. Хуб. Варианти дигари дуруст. Меравем дальше. Боз дар инҷа Анор Мобайл. Как пользоваться этим телефоном? Дуруст. Учитель, я уважаю вас. Спасибо большое. Хуб. Ну, тарафаш уже рафт, правильно уже, ну, как-то копировать, что-то так идет. Дальше уже все, ҳама правильно рафтеса. Хуб, как пользоваться этим телефоном? Ну, молодцы, ребята, все вы молодцы, ҳамаатон дуруст. Я тоже уважаю вас, спасибо. Молодцы, ребята, молодцы. Ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Как пользоваться этим телефоном? Как пользоваться этим телефоном? И телефонро, аз ин телефон чӣ тавр истифода барам гуфтааст. Хуб, беҳтарин.
мо мебинем ку чӣ гап аст. Ва бародаро, ин гап тамоми феъли имрӯзамон дарсомон бинед дар ҳамҷо охир мешавад. Акнун у нас есть время барои саволу ҷавоб. Барои саволу ҷавоб. Давайте, ана акнун саволотуна тен. Ман кӯшиш мекунам, конечно, стараться мекунам ҷавоб диҳам. Спасибо огромное. Вам тоже спасибо, ки қатъи мо будем. Мо ровно 1 соат боз дар прямой эфир будем. Хуб. Экрани калонба мегирем худомона. Хуб, ана акнун мебинем ку ки чӣ мегӯяд. устод, ҳамин маънои каториро фаҳмонед. Мисол, маънои каториро чӣ хел фаҳмонам? Катори ин кадомаш мешавад? Яъни ва катори ин дар се род тақсим мешавад. Яъни каторая, каторой и каторы. Ин каторе ки шумо нависед, ин мужской род аст ва так используется. И маънои кадомашро медиҳад. Хуб. Бинед, курпача дар забони русӣ нест. Яъни русо ба худи курпача неста. Ҷайча просто бельё ҳаст, одеяло ҳаст, бельё ҳаст. Ҳамин истифода бурда мешавад. Хуб. Боз чӣ? Шайтон мешавад шайтан. Боз чӣ? қабристон чӣ мешавад? Бинед, қабристон чандта вариант дорад? Дута варианташ. Якумаш некропол, ин некропол мегӯяд, баъд кладбище мегӯяд. Ҳамин ду варианташ низ чӣ аст? Ҳардушам маънои қабристонро медиҳад. Кладбище ва некропол. Хуб, давайте болотар кадомиш. Учитель, я очень уважаю вас, и почему вы не смотрите моего вопроса? Пожалуйста, объясните мне, что надо делать, чтобы быстро и правильно произношениями говорить по-русски. Пожалуйста, уважение. Хуб, молодец. Ман Парвиз Бобоев. Смотрите. Ман вариантои акнун саволои шуморо мумкин дар ягон ҷо надида бошам, но всегда стараться мекунам аз они ҳама ба ҷавоб диҳам. Барои правильно хонда, правильно произношениеша зур кардан, бояд бисёртар китоб хондан дар кор. Китобхонӣ бениҳоят кӯмаки калон мерасонад. Так что совети ман дар шумо ҳамин хел аст, ки агар самостоятельно омӯхтеса бошед, любой китоби худтон интересно буда гиред, хонед, беҳтарин аст. Яъни баландтар хондан дар кор, фақат дар дохил не, баландтар. Хуб, ушол ва шол аз якдигар чӣ фарқ дорад? Фарқаш дар як чиз аст. Фарқаш дар ҳамон чиз аст, ки яъни ҳаст глагол уйти, ҳаст глагол итти. Глагол итти ин основной глаголи рафтан аст, пои пиёда қатӣ, а уйти бошад агар ҳамун аз глагол итти бо приставкаи у биромадагӣ аст. Ва глагол уйтиро мо дар ҳолати истифода мебарем, ки ҳаракат ба охир расад ва конкретен результат қатъӣ бошад агар. Ва дар ҳамин ҳолат глагол уйтиро мо бисёртар дар глагол уйти дар замони оянда ва замони гузашта ба истифода бурда мешавад. Замони ҳозираш нест. Ба ҳамин хотирам шолро почти истифода намебаранд, яъни гузаштаба фақат ушол мегӯяд. Ин чизи варианти дурустараш аст. Где вы живете? В России, конечно. Дар шаҳри Барнаул зиндагӣ мекунам. Устод, ман забони русиро мефаҳмам, аммо гап зад наметавонам. Ман бояд чӣ кор кунам? Ой, ин чизи бениҳоят актуальный чиз аст, реально глобальный гӯяма мешавад. Бисёре ба ҳамин чиз аст, яъни одамон мефаҳманд, лекин гап зад наметавонанд. Проблема в том, что бисёре чӣ мекунанд? Гап зад натавонанд. Сабабаш дар ҳамин, ки шарм мекунад ё ки намедонам, метарсанд як чиз дигар ҳаст. Роҳи единственный роҳаш ҳамин хел, ки фақат ҳамин чӣ мегӯянд? Ҳамин чизҳоро аз хотир бироварда, просто бояд шумо гап занед и всё. Гап назанед агар, бовар кунед, ин чиз ҳал намешавад.
خب مالی میرویم. خب боло бисёр тряпка латта мешавад. خب курпача ёдшон метем. Курпачаро давайте болотар ҳолиам равам. Саволо бисёр буд аст ҷа бовар кунед. Ман аз телефонам хонда истодам, но бовар кунед не всегда успею. хуб, шайтона гуфтем, қабристона гуфтем. Ҳамин курпача перевод кун. Курпачаро гуфтем, охир намешава. На ваш город сколько время? У нас сейчас час ночи. Соат 1 шаб шид. хуб, могила бинед. могила ин қабр мешавад. фаҳмидесин? қабр ин могила мешавад. могильник мегӯяд, қабристон, қабра. яъни чизои вай аст. худи мазор, қабристон, гӯристонам мегӯянд некропол ва кладбише. ин могила мешавад ин худи қабр. худи қабр ки одамҳо рафтааст. хуб, ман рафтам, ӯ гуфт дар кор нест. Ака падеже винительни окончаниёша мефаҳмонди? Ой, чизи на он қадар содда аст ки ҳозир дар прямой эфир ҳозир ҳамтам бигум. Винительный падеж, именительный падеж қатъи почти яхел аст ва бенавад осон аст. Аз ҳама падежи осон ин винительный ва именительный падеж, падежи якум ва падежи ҳамин сеюм аст. Дигар падежҳо реально қиин аст. Ма курс сохтаистем, дар ҳамон курс иншаллоҳ ҳамин чизҳоро разбиратсия кардем ва кардаистем. Так что дар курс метавонам дар шумо фаҳмонам. А так дар инҷа ман ҳозир бе ягон материал дар шумо просто гуфта наметавонам. Дуруст фаҳмед? Ин аз надонистан нест. Ман медонам, лекин шумо намефаҳмед. шахсе ки падежоқати сару кор доранд ё кардагӣ ҳастанд медонанд ки он чизе нест ки просто так гуфта гузарӣ. ака дар инстаграм каме мемонен луғатҳои савол ҷавобаш хоҳиш мекунем бисёртар шавад. Ну смотрите, мо ҳамин қадар бисёр вайо сайтҳо дорем ки бовар кунед вақти холигӣ намешавад ки ҳамаш ба гузаронем ки кӯшиш карда постоянно сторис мекунем. Конечно, ман дар шумо 20 сториси луғат дар инстаграм мондана дар шумо вадор наметавонам, ба хотири он ки ин невозможно аст барои ман. Но мемонем. хоб акаҷон, чӣ хел тезтар ёд гирем? Тез ёд гирифтан суҳбат кардан аст ё ки хондан, намедонам. Акнун барои ҳар кас ҳар хел аст. Ҳаминро дуруст фаҳмед. Мисол ман ҳозир роҳе ки худам ба истифода бурдам ва омӯхтам ҳамонро гӯям. Агар это не значит, что шумо низ 100% ҳамон роҳ қатъи ёд мегиред. ҳар кас ба ҳар хел аст. Мисол як хел гӯш карданро нағз мебинад ва гӯш кардан бо роҳи гӯш кардан зудтар меомӯзад. Як хел бошад агар бо роҳи хондан, суҳбат кардан. Ба ҳамин хотир варианти подходящи худатон ба интихоб кунед. Суҳбат бошад суҳбат кунед, гап бошад гап занед, зуд меомӯзед. Фақат постоянно повторно ҳамон корро такроран кардан дар кор. Агар не намешавад. Як рӯз хонди, як рӯз нахонди, намешавад охилигӣ. خب میدونم چی بگم، میتونم ответим. استاد پخرانی چی میشه؟ پخرانیش چی باشه؟ بخشش. رحمت استاد برای جواب. سلامت باشید. چه خیلی با شما تماس گیریم. نمره من در تمام ویدیو هسته. استاد درس ها رو در یوتیوب با لغت‌هاشون گذارید، ما نوشته گیریم برای از خود کردن گپ نیست، کوشش کردیم. استاد поторопитесь, пожалуйста. خب کوشش کردم. کورپача матрас گوین. Ну мешавад. Да, майли матрас мегӯям. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Забонро барои нав омӯзош скачат гирифтем. Як саҳифа боз намешавад. Барои ин ки 10 шиша харидан дар кор. Анам понятно.
خب откуда можно позвонить? Ага курс кай сар мешавад? Рӯзона аз кай ки снимат карда тамом кунам, барои ин ки падежора снимат карда тамом накардам. 6 падеж ҳастед акадом. 6 та падеж ҳама чиз ҳастед дар курс. Ман ҳозир дар плани курса нишон медиҳам, примерно плани курса нишон медиҳам дар шумо, шахсоне ки желание доранд, примерно нишон медиҳам, реально мебинем ки чӣ қадар. Оли примерно гуфта истодам. И план примерно аст. Ба ҳамин хотир ҳозир дар шумо нишон медиҳам. 1 дақиқа. Барои ҳамаатон нишон медиҳам примерно плани курси мо чӣ хел мешавад ва хоб ҳама дидаиста. Закрит. Ана акнун ман каментара дар телефон боз мекушоям. хоб беҳтарин бинед. Примерно плани курси мо ҳамин хел аст ва бинед, конечно аз алфавит сар кардам, албатта аз алфавит сар накунем намешавад. Ба ҳамин хотир аз алфавит сар карда курси ин плани курс аст бародаро. Курс ҳоли 100% тайёр неста. хоб ҳамин чизҳое ки зард қатӣ ҳаста, ин чизҳоро ман снимат кардаги ҳастам. Чизҳое ки сафед аст, ҳоли скачадам. Бинед, местоимение ҳаст, тамоми местоимение. Я, ты, он. Мисол местоименияҳои меня, его, ей, тебя, нас, вас. Ҷонишинҳои фарқи мне ва меня, тебя аз тебе, нас аз нам, его аз ему. Баъд кто, что, родҳо, мужской, средний род. Мой, моя, моё, мои, твой, твоя, твоё, твои, рубль, рубли, рубля, год, года, один, это, такое, весь, вся, всё. Хоб чей, чья, чё, чьи. Хоб саволҳои зачем, когда, почему, куда, где, откуда. Пас спряженный глагол, глаголҳо сар мешавад. Бинед, намудҳои глаголҳо. Ана акнун глаголҳоро бинед шумо. Аз ҳама зӯриш глагол идти, глагол пайти, глагол прийти ҳамаш ҳаста. Дидесин? Глагол идти, пайти, прийти, уйти, фарқҳошон, истифода бурданошон. Глагол ходить, глагол приходить, глагол ехать, глагол приехать, глагол поехать. Дидесин? Ҳамаш ҳаста. Глагол ездит, глагол съездит. Хоб чанд дарс ба глагол бахшида шудааст? Хоб аз 22 то 36. 12 та урок бахшида шудагӣ ба ҳамин феълҳои ҳаракат. Ҳамашро ман дидам. Оли боз дабавит мекунам дар инҷа. Хоб баъд такрори ҳамун глаголҳои движение. Боз ҳаст фарқи говорит аз сказать, аз фарқи сделать аз делать, фарқи бежать аз бегать, фарқҳои думать, подумать, придумать, передумать, задумать, обдумать. Ва предлогҳо, предлоги на ва в, при аз при, окончаниҳои хоб союз окончаниҳо. Хулас баъд ин тарафаш падежҳо мешавад. ҳоли ин полностью курс нест. Гуфтаистам ҳоли мо кор кардаистем. ҳоли сёмка карда тамом накардем. Ҳамагӣ чӣ хеле ки 37 дарс тайёр аст. Лекин ҳоли ин бояд аз рӯи план бояд аз 70 та гузарад. Примерно боз 30 таи дига урокаш тайёр неста. Ана боз мехонем. хоб тапак из як мешавад. Хоб шумо забонро чӣ хел ёд гирифтед? Давно не было тест. дар бораи китоби худатон гӯед. Илтимос, ман китоби шуморо харидорӣ карданам, аммо намедонам чӣ тавр истифода кунам. Намедонам аввал луғатҳо ё он ки диалогҳоро вообще намедонам. Илтимос фармоед. Биен ҳамун китоби мо ҳамин сохта шудагӣ аст ки ҳама чиз подпорядке аст. Ман медонам ҳамин барои шумо мушкил аст ҳар чизро ҳар хел кардан. Лекин ҳамун китоби ман ҳама чизро аз нол овардагӣ ҳастам. Яъни дар унҷа вообще луғатҳо низ, дар унҷа ҳама мисол диалогҳо низ ҳамаш содда қатъи ҳама омадагӣ аст. Аммо аз саҳифаи якумаш, аз дарси якумаш сар карда хонда рафтан гиред. Шарм накунед, ҳамунҷа хонда рафтан гиред. Курс наздикида сар мешавад, худо хоҳад. Тамоз сёмкаша тамом кунем, иншаалло сар мекунем. хоб
Большое спасибо за урок. И вам тоже спасибо. خب давно не был тест, ин хондем, парвиз чанд бор такроран навистааст, мешавад харидам уже. Бародар аз ман накӯчонед. Олимҷон Шарипов, бародарон аз ман накӯчонед. Саҳифаи 56 боз намешавад устод. Саҳифаи 56 чӣ ба? Дар ватсаби мо нависед, ҳал мекунем. خب استاد کتاب словар нависед бо хаҷми калон. Нависесем. Ичи секрет буд, гуфтам нависестам, худо хоҳад вай тайёр мешавад, не ки тобистоно ба фикрам бенавад калон аст, вай ҳоли анча меҳнат дорад. خب примерно чӣ мешавад? Примерно тақрибан. خب масалан мешавад не бинед, примерно гӯем агар, тақрибан. Пример мешавад ин масалан яки пример. خب пример нишонте мегӯянд ку ягон как так тоҷики ба гум кардам мегапа. Хулас ягон ҳамин чиза даван гӯед. Ма фаҳмида истудам, инҷа да истудас гуфта натунистам. Пример мешавад намуна гӯем. Намуна. Пример мешавад намуна. Примерно мешавад чӣ гуфтам? бовар кунед, кизак пору мешавад. Не, кизак тапак мешавад. дар тоҷикиам пору мегӯям. Хоб тапак пинат мешавад. Пинат чӯта ин пинат медонед чӣ мешавад? хоб пинате ки шумо нависесед, кӣ нависеса? Муҳаммад Ниёзов. Нет, пинат мешавад ҳамин по қати мегирӣ, лағат қати мезанӣ, анамо мешавад пинат. фаҳмидед? Пеналти ҳаста ку по қати мезанад, типа мехел. Барин пинат мешавад ҳамин лағат қати задан, по қати задан. Тапак мешавад кизяк и всё. Пори гов. ҳамин чӣ лозим аст? Шумо кадом рӯз шумо ба тапака мепурсад? Давайте як чизи нормалнера пурсед, як чизи худомо дар корера. Ака кадом программа хубе барои тез ёд кардани забони руси? Ну ҳозир программаи худамона гӯем ага таъриф мешавад, лекин мегӯм реально программаи мо зор аст. муддати зиёд агар конкретно кор кунед, соатҳо қати рӯзаш ба ҳамин 2 соат 3 соат конкретно 6 та такрор хонед, ҳама чиза хонед, ёд мегиред. Мисол смотрите, ини китоб аст. Ини китоб манам худама таъриф кардан нестам, бисёр намехонам, амаги ими қак саҳифаша хондагим. Салфетка мондаги дорунаш баш, то ба саҳифаш гум нашавам. На мисол гуфтаистам да. Агар хоҳед ки омӯзед, ҳамин халқи китобҳоро хонед. Агар ки дар муддати кӯтоҳ омӯхтанӣ бошад, ҳамин конкретно напряжённо хондан дар кор, бисёр хондан дар кор. Хонед, аз худ кунед луғатҳоро, диалог кунед, суҳбат кунед. Одамоқати 100% вақт як муддати кӯтоҳ ёд мегиред. Агар ки худтон ба нагрузка нашавад, оста хонданӣ бошад, ёд мегиред, но не сразу. Посоветуйте учить таджикского языка самостоятельно, тяжело учить? Нет. Тоджики тяжело нест. Вай. Телеграме мо дароед дар унҷа агар Вадим иҷа рус будай, sorry. Если вам нужна книга, у нас есть в телеграм-канале книга, называется, сейчас вспомню, таджикский язык самостоятельно. Ну, короче, для изучения таджикского языка у нас есть книга в телеграм-канале бесплатно. Вы можете зайти и скачать, и самостоятельно, конечно, изучать. Таджикский язык не так сложно, как русский, так что постарайтесь. Хоб, дар канал дар коратон барака, саломат бошед. Мансур, здравствуйте, здравствуйте. Агар кадом хоб, чӣ ба такроран нишон дестед, ё ки шумо такроран рой кардесед? Ман нафаҳмидам.
Хуб, здравствуйте. Аниқ уқа гуноҳе нестай, чи родни пинати. Куни сати чӣ мешавад? Родни места, родни пинати. Хуб, беҳтарин бовар кунед ҳамин хонда рафтан гиред тамом намешудааст ва 1 соати 20 минут шуд реально. Ҳис карда бошед ман гапома гум карда истодам. Ну, гум накарда истодам, просто часпида истодам, барои он ки напряжённость. Аз ин пешам дар прямой эфир будам дар канали англисӣ, ба ҳамин хотирам қувват уже намонд. Ба ҳамин хотир ягон савол ба нодуруст ҷавоб дада бошам, ё ки ягон гапи нодуруст гуфта бошам, так что sorry, прошу прощения. И дар ҳаминҷа прямой эфирро ба охир мерасонем. Всем спасибо большое, ки бо мо буден. Прямой эфирро 1 соату 20 минут қатимо тамошо карден, дарсҳоро карден. И всем удачи, всем пока.